салому алейкум ба ҳама. мувофиқатоварӣ вазифаҳои ҳарфи иро муайян намоед. А4 Б5 С1 Д2. вазифаҳои ҳарфи иро муайян намоед. А5 Б1 С2 Д4. вазифаҳои ҳарфи иро муайян намоед. А2 Б1 С3 Д4. вазифаҳои ҳарфи иро дар калимаҳо муайян намоед. А3 Б5 С2 Д4. падидаҳои овозиро дар калимаҳо муайян намоед. А4 Б1 С5 Д2. падидаҳои овозиро дар калимаҳо муайян намоед. А3 Б1 С5 Д4. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А3 Б4 С5 Д1. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А4 Б5 С1 Д2. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А5 Б3 С2 Д1. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А3 Б4 С5 Д1. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А3 Б4 С5 Д1. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А3 Б4 С1 Д2. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А3 Б4 С5 Д1. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А3 Б4 С5 Д1. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А4 Б5 С1 Д2. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А2 Б1 С5 Д3. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А4 Б5 С1 Д2. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А3 Б4 С1 Д5. ҷуфтҳои зидмаъноро муайян кунед. А5 Б1 С2 Д4. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А4 Б3 С2 Д1. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А1 Б3 С4 Д5. калимаҳои зидмаъноро муайян кунед. А3 Б5 С2 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё мисра зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А2 Б3 С1 Д5. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А3 Б4 С1 Д5. ба ҷои се нуқта дар ҳар ҷумла ва ё байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А2 Б3 С5 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А4 Б1 С5 Д3. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А3 Б5 С4 Д2. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А5 Б1 С2 Д3. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А2 Б1 С5 Д3. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А5 Б4 С2 Д1.
ба ҷои се нуқта дар ҳар байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. АД Б4 С3 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А1 Б5 С4 Д3. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ҷумлаи зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А3 Б4 С5 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А3 Б1 С2 Д5. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А4 Б1 С5 Д2. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А5 Б3 С2 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А3 Б4 С1 Д2. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. АД Б1 С4 Д3. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А5 Б4 С3 Д2. ба ҷои се нуқта зидмаънои калимаҳои ишорашударо гузоред. А4 Б1 С2 Д3. ба ҷои се нуқта зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А3 Б1 С2 Д5. ба ҷои се нуқта зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. АД Б1 С4 Д3. ба ҷои се нуқта дар ҳар байти саъдии шерӯзӣ ҳамаънои калимаи ишорашударо гузоред. А4 Б1 С2 Д5. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла ҳамаънои калимаи ишорашударо гузоред. А3 Б1 С2 Д4. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла ҳамаънои калимаи ишорашударо гузоред. А4 Б5 С2 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ҳамаънои калимаи ишорашударо гузоред. АД Б4 С1 Д3. ҳамаънои калимаи ишорашударо дар ҳар байт муайян намоед. АД Б5 С1 Д3. ба ҷои се нуқта дар ҳар байти Абдурраҳмони ҷомеъ ҳамаънои калимаи ишорашударо гузоред. АД Б1 С4 Д3. ҳамаънои калимаҳои ишорашударо ёбед. АД Б4 С1 Д5. ҳамаънои калимаҳои ишорашударо ёбед. А4 Б1 С2 Д3. ҳамаънои калимаҳои ишорашударо ёбед. А5 Б3 С4 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар ҷумла ва ё байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А5 Б3 С4 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар ҷумла ва ё байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А4 Б5 С3 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. АД Б5 С4 Д3. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. АД Б3 С5 Д1. ба ҷои се нуқта дар ҳар байт ва ё ҷумла зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. АД Б1 С4 Д5. ба ҷои се нуқта дар ҳар ҷумла байт ва ё мисраи зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А4 Б5 С1 Д3.
ба ҷои се нуқта дар ҳар байт зидмаънои калимаи ишорашударо гузоред. А5, Б4, С2, Д3. бо пасвандҳои мувофиқ калимаи нав созед. А3, Б1, С5, Д4. ба калимаҳо пасвандҳои мувофиқ гузоред. А3, Б1, С2, Д5. ба калимаҳо пасвандҳои мувофиқ гузоред. А5, Б4, С2, Д1. аз решаи калимаҳо бо пасвандҳои мувофиқ калимаи нав созед. А3, Б4, С1, Д2. бо пасвандҳои мувофиқ калимаи нав созед. А5, Б1, С4, Д2. калимаҳои мураккаб созед. А2, Б3, С4, Д1. ба калимаҳои пасвандҳои мувофиқ гузоред. А4, Б1, С5, Д2. мувофиқатро муайян намоед. А2, Б4, С1, Д3. мувофиқатро муайян намоед. А4, Б5, С2, Д3. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаҳоро муайян кунад. ӯ мувофиқи одати муаллимони хат якчанд ҳарфи арабиро бо қалами ҷалӣ дар коғаз калон калон навишта дод. А1, Б3, С4, Д2. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаҳоро муайян кунед. ҳар бачае ки тарбия дида бошад бисёр баодоб мешавад. А5, Б3, С1, Д2. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаҳоро муайян кунед. ин хабар маро бисёр парешон кард, чунки ман ба вай зиёда омӯхта шуда будам. А3, Б5, С4, Д2. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаҳоро муайян кунед. шод бошӣ додар, асро кам нашавӣ, бо таронат ба дилҳои мо қувват додӣ. А2, Б1, С4, Д5. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаҳоро муайян кунед. офтоб хеле баланд шуда тамоми саҳроро бо шӯълаи заррин мунаввар гардонид. А4, Б1, С3, Д2. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаҳоро муайян кунед. насими салқин шохаҳои аз барг хеле сабукгаштаи бедҳоро оҳиста оҳиста бар рӯи об хам мекунад. А3, Б5, С1, Д4. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаро муайян кунед. офтоби пагоҳӣ ба сари сафеддорҳои баланд шилшилаҳои заррин овехт. А5, Б1, С3, Д5, Д2. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаҳоро муайян кунед. орзу мақсаду андешаҳои хубу бади инсон аз гуфтораш падид меояд. А4, Б3, С2, Б5, Д5. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаро муайян кунед. бар рӯи даштҳои фарроху ҷангалистони анбӯҳи ду канори роҳ оҳиста оҳиста пардаи сафеди паҳн мешуд. А3, Б1, С2, Д4. кадом ҳиссаи нутқ будани калимаро муайян кунед. насими салқин шохаҳои аз барг хеле сабукгаштаи бедҳоро оҳиста оҳиста бар рӯи об хам мекунад. А3, Б5, С1, Д4. ба ҷои се нуқта калимаҳои тақлидии мувофиқро гузоред. А4, Б1, С2, Д3. ба ҷои нуқтаҳо калимаҳои тақлидии мувофиқро гузоред. А3, Б2, С4, Д1. ба ҷои нуқтаҳо калимаҳои тақлидии мувофиқро гузоред. А1, Б2, С4, Д5. ба ҷои се нуқта калимаҳои тақлидии мувофиқро гузоред. А5, Б2, С4, Д1. ба ҷои нуқтаҳо калимаҳои тақлидии мувофиқро гузоред.
А4 Б3 С2 Д1 ба ҷои се нуқта калимаҳои тақлидии мувофиқро интихоб намоед. А4 Б3 С5 Д1 ба ҷои се нуқта калимаи тақлидии мувофиқро гузоред. А5 Б4 С3 Д2 ба ҷои се нуқтаҳо ҷонишинҳои мувофиқро гузоред. А4 Б5 С3 Д2 ба ҷои се нуқтаҳо ҷонишинҳои мувофиқро гузоред. А2 Б1 С5 Д3 ба ҷои се нуқтаҳо ҷонишинҳои мувофиқро гузоред. А3 Б4 С5 Д2 ба ҷои се нуқта ҷонишинҳои мувофиқро гузоред. А3 Б5 С2 Д4 ба ҷои се нуқта ба ҷои нуқтаҳо зарфҳои миқдор дараҷаи мувофиқро гузоред. А2 Б3 С5 Д1 ба ҷои нуқтаҳо зарфҳои миқдор дараҷаи мувофиқро гузоред. А5 Б3 С2 Д4 ба ҷои нуқтаҳо зарфҳои мувофиқро гузоред. А4 Б5 С3 Д2 ба ҷои нуқтаҳо зарфҳои мувофиқро гузошта ҷумлаҳоро пурра кунед. А1 Б3 С5 Д2 ба ҷои се нуқта зарфҳои мувофиқро гузоред. А4 Б2 С5 Д3 ба ҷои се нуқта ғайр аз дохили қавс аз сутуни дуюм зарфҳои мувофиқро гузоред. А1 Б5 С3 Д2 ба ҷои се нуқта ҳиссаҳои мувофиқро гузоред. А4 Б5 С3 Д2 дар ҷумлаҳои зерин ба ҷои нуқтаҳо нидоҳои мувофиқро гузоред. А2 Б5 С1 Д3 ба ҷои се нуқта нидои мувофиқро гузоред. А2 Б1 С3 Д4 ба ҷои се нуқта нидои мувофиқро интихоб намоед. А3 Б1 С5 Д4 ибора созед. А2 Б1 С4 Д5 ибора созед. А3 Б4 С5 Д1 ибора созед. А2 Б1 С5 Д3 ибора созед. А3 Б5 С1 Д2 ибора созед. А5 Б4 С2 Д3 ибора созед. А4 Б5 С2 Д1 ибора созед. А4 Б5 С1 Д3 ибора созед. А2 Б3 С5 Д1 ибора созед. А5 Б2 С4 Д3 бо кадом нави алоқа таркиб ёфтани ибораҳоро муайян намоед. А5 Б4 С1 Д2 бо кадом нави алоқа таркиб ёфтани ибораҳоро муайян намоед. А5 Б4 С2 Д1 бо кадом нави алоқа таркиб ёфтани ибораҳоро муайян намоед. А4 Б3 С1 Д2 аз калимаҳои зерин ибораҳои мувофиқ созед. А4 Б5 С2 Д3 ибора созед. А5 Б4 С3 С2 Д3 ибора созед. А2 Б1 С5 Д3 ибора созед. А3 Б4 С2
D1 ибора созед. А2 Б3 С5 Д1 ибора созед. А5 Б4 С2 Д1 Д3 ибора созед. А3 Б4 С5 Д1 ибора созед. А3 Б5 С1 Д4 ибора созед. А2 Б3 С1 Д5 аз зарф ва феъл ибора созед. А5 Б3 С4 Д1 аз зарф ва феъл ибора созед. А1 Б3 С4 Д5 аз калима ва сифатҳои феълӣ ибора созед. А5 Б3 С2 Д1 аз калима ва сифатҳои феълӣ ибора созед. А2 Б3 С5 Д1 аз калима ва сифатҳои феълӣ ибора созед. А5 Б2 С3 Д4 аз зарф ва феълҳои додашуда ибора созед. А2 В1 С3 Д5 аз зарф ва феълҳои додашуда ибора созед. А5 Б3 С2 Д1 аз калимаҳои додашуда ибора созед. А3 Б5 С1 Д2 аз калимаҳои додашуда ибора созед. А2 Б1 С5 Д3 аз зарф ва феъл ибора созед. А4 Б2 С1 Д3 аз зарф ва феъл ибора созед. А4 Б2 С1 Д5 аз зарф ва феъл ибора созед. А4 Б5 С2 Д1 аз зарф ва феъл ибора созед. А2 Б3 С1 Д5 аз кадом ҷузъҳо таркиб ёфтани ибораҳоро муайян намоед. А2 Б1 С5 Д3 аз кадом ҷузъҳо таркиб ёфтани ибораҳоро муайян намоед. А5 Б3 С1 Д2 аз кадом ҷузъҳо таркиб ёфтани ибораҳоро муайян намоед. А3 Б4 С5 Д2 ба ҷои се нуқтаҳо калима ва таркибҳои мувофиқро гузоред. А4 Б2 С1 Д5 ба ҷои се нуқтаҳо калима ва ибораҳои таркибҳои мувофиқро гузоред. А5 Б2 С1 Д4 ба ҷои се нуқтаҳо калимаҳои мувофиқро гузоред. А3 Б2 С5 Д1 калимаю ибораҳо ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омаданд? Ин ҳодиса ба ман бисёр таъсир кард. А4 Б3 С5 Д1 муайян кунед ки калимаҳо ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омаданд. Заҳҳоки ҷодупараст ба ҷони ту даст ёзид. А5 Б1 С3 Д4 калима ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омаданд? Ману шумо ин рӯзи фирӯзро мебинем. А3 Б4 С5 Д2 ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омадани калимаҳоро муайян намоед. Раис аз ин кор хеле хурсанд шуд. А3 Б1 С2 Д5 калимаҳо ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омаданд? Ин сурудхонӣ то бегоҳ давом мекард. А5 Б4 С1 Д2 аъзои ҷумлаи зеринро муайян намоед. Ӯ дар миёнаи дарахтони кӯҳӣ озодона сайругашт менамуд. А3 Б4 С2 Д5
калимаю таркибҳо вазифаи кадом аъзои ҷумларо иҷро карданд. Ҳайдар ба ҳикояти худ давом намуд. А5 Б2 С3 Д4. муайян кунед ки таркибу калимаҳо ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омаданд. коғази равғанин чангу хоки кӯчаро ба худ гирифта буд. А3 Б5 С4 Д2. ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омадани калимаҳоро муайян кунед. гӯяндаи нобино чойникро даст карда дид. А2 Б4 С5 Д1. аъзои ҷумлаи зеринро муайян намоед. ман ба воситаи тарҷумон дарди худро ба ӯ фаҳмондам. А3 Б2 С4 Д5. калимаи ибораҳои овардаашуда ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омаданд. овози модарам хаставу хафа мебаромад. А3 Б5 С2 Д1. калимаи ибораҳо вазифаи кадом аъзои ҷумларо иҷро карданд. ҳамсуҳбатони Шарифҷон Махдум ҳамагӣ ӯро ба некӣ ёд мекарданд. А4 Б3 С2 Д5. ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омадани калимаи ибораҳои овардаашуда нишон диҳед. ӯ ин китобчаро дар 2 моҳ хонда метавонистагӣ шуд. А3 Б4 С1 Д2. ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омадани таркиб ва калимаҳои овардаашуда нишон диҳед. ман ба ӯ эҳтиёткорона муомила карда нагуфтам. А3 Б4 С2 Д1. нишон диҳед ки таркибу калимаҳои овардаашуда ба васитаи кадом аъзои ҷумла омаданд. ман ҳамон рӯз баъд аз шом ба ҳуҷраи ӯ даромадам. А5 Б3 С1 Д2. нишон диҳед ки таркиб ва калимаҳои овардаашуда ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омаданд. киштирониро ҳам аввал ӯ сар кард. А3 Б1 С2 Д4. нишон диҳед ки таркибу калимаҳои овардаашуда ба васитаи кадом аъзои ҷумла омаданд. ва аз ин суҳбат ба дили савлат алов рехт. А3 Б2 С5 Д4. ба вазифаи кадом аъзои ҷумла омадани таркибу калимаҳои овардаашуда нишон диҳед. баъд ман аз вай навишта мегирам. А4 Б1 С3 Д2. нишон диҳед ки таркибу калимаҳои овардаашуда ба васитаи кадом аъзои ҷумла омаданд. мо ҳам бо бачагони калонсолтар тақлид карда гӯштин мегирифтем. А2 Б4 С5 Д3. нишон диҳед ки калимаҳои овардаашуда ба васитаи кадом аъзои ҷумла омаданд. ӯ байтҳои хуби ба одам таъсиркунанда мехонд. А3 Б5 С2 Д4. нишон диҳед ки калимаҳои овардаашуда ба васитаи кадом аъзои ҷумла омаданд. ман забони урусиро медонам. А3 Б4 С5 Д2. чӣ гуна муносибат доштани ҷумлаҳои соддаи таркиби ҷумлаҳои мураккаби пайвастро муайян намоед. А2 Б5 С1 Д3. чӣ гуна муносибат доштани ҷумлаҳои соддаи таркиби ҷумлаҳои мураккаби пайвастро муайян намоед. А5 Б3 С2 Д4. чӣ гуна муносибат доштани ҷумлаҳои соддаи таркиби ҷумлаҳои мураккаби пайвастро муайян намоед. А5 Б1 С4 Д3. маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А3 Б5 С2 Д1. мазмуни байтҳои зеринро аз сутуни рост муайян намоед. А4 Б3 С2 Д5. маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А2 Б5 С3 Д1. маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А4 Б1 С5 Д2. маънои байтҳои зеринро муайян кунед.
ад б4 с1 д3 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ад б4 с1 д3 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ад б3 с4 д5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ас б1 с5 д2 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ас б4 с1 д5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ас б1 с4 д5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. а1 б3 с2 д5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. а1 б4 с2 д3 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ад б3 с5 д4 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. а4 б3 с5 д1 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ас б1 с2 д5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. а5 б2 с4 д1 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ас б4 с1 д5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. а5 б2 с1 д4 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ад б1 с4 д3 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ас б2 с1 д5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. а5 б2 с4 д3 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. ад б3 с5 д1 маънои байдҳоро муайян намоед. а5 б1 с2 д3 маънои байдҳоро муайян намоед. ас б4 с5 с1 д5 маънои байдҳо ва суханони саъдии шерӯзиро муайян намоед. ас б5 с1 д2 маънои байдҳои Абулқосим Фирдавсиро муайян намоед. а5 б3 с4 д2 маънои байдҳои Абулқосим Фирдавсиро муайян намоед. ад б1 с4 д5 мувофиқати байдҳои Абулқосим Фирдавсиро бо зарбулмасалу мақолҳо муайян кунед. а5 б4 с3 д2 байдҳо бо кадом зарбулмасал мақол ҳамаъноянд? а1 б5 с4 д3 муайян намоед ки суханҳои зерин дар бораи кадом адиб гуфта шудааст. а1 б5 с2 д4 шарҳи байдҳои Амир Хусрави Деҳлавиро муайян кунед. а4 б5 с2 д1 маънои байдҳои Бадриддин Ҳилолиро муайян намоед. ад б1 с5 д3 маънои байдҳоро муайян намоед. ас
B1 S2 D5 маънои байдҳои Абдурраҳмони Ҷомиро муайян намоед. A5 B3 S4 D2 маънои байдҳои Абдурраҳмони Ҷомиро муайян намоед. A3 B5 S4 D2 муайян намоед, ки Камолиддини Биноӣ дар байдҳои зерин чӣ гуфтан мехоҳад. A3 B1 S2 D5 муаллифи байдҳоро муайян кунед. A1 B2 S3 D4 маънои байдҳоро муайян намоед. A4 B5 S2 D3 маънои байдҳои Абулқосим Лоҳитиро муайян намоед. A5 B4 S1 D2 маънои байдҳои Саъди Шерозиро муайян намоед. A3 B5 S4 D2 маънои байдҳои Абдурраҳмони Ҷомиро муайян намоед. A2 B3 S1 D5 маънои байдҳои Саъди Шерозиро муайян намоед. A4 B3 S2 D5 маънои байдҳои Саъди Шерозиро ва сухани Унсурмавлӣ Кайковусро муайян намоед. A1 B3 S2 D5 маънои байдҳоро муайян намоед. A3 B4 S5 D2 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A3 B4 S1 D5 маънои байдҳоро муайян намоед. A4 B5 S2 D1 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A4 B3 S5 D1 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A5 B2 S4 D1 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A3 B4 S1 D5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A5 B2 S4 D3 маънои байдҳои зеринро муайян намоед. A3 B5 S2 D1 маънои байдҳои зеринро муайян намоед. A4 B2 S3 D5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A2 B5 S3 D1 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A2 B3 S5 D4 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A3 B5 S2 D1 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A2 B4 S1 D3 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A2 B4 S1 D3 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A1 B4 S2 D5 маънои байдҳои зеринро муайян кунед. A4 B1 S5 D2
маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А1, Б3, С2, Д5. маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А3, Б1, С5, Д2. маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А2, Б1, С4, Д3. маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А2, Б3, С4, Д5. маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А5, Б2, С1, Д4. маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А3, Б2, С1, Д5. байтҳои зерин бо кадом зарбулмасалу мақол ҳамаъноянд? А5, Б3, С1, Д2. маънои байтҳои Абдураҳмони Ҷомиро муайян кунед. А2, Б1, С5, Д4. маънои байтҳои зеринро муайян кунед. А3, Б1, С2, Д5. намунаи субтести забони тоҷикӣ, яъне ки дар имтиҳони шумо ба монанди ин намуна меояд. обши биё ҳисоб мекунем. дар имтиҳон ба шумо мумкин ки 20 дона тест меояд. 1 2 3 4 5 дона мувофиқа. биё якбора инҳоро ҳам тест дар кор мекунем. ба шумо дар имтиҳон як варақаи сурх медиҳанд ва як ба монанди китобча не китоби нормали да, ҳамин чи болиси А4 медиҳанд. дар он саволҳо меояд дар китобча, дар листи сурх бошад, фақат сиёҳ мекунед тамом, ки дар он ҷо шумо китобчаро бо худ хона меореду листи сурхро меспуред. биёин тест гуфта меравем, барое ки инҳоро гузаштаем. тести 1 Д, тести 2 С, тести 3 А, тести 4 Б, тести 5 Д, тести 6 А, тести 7 Б, тести 8 С, тести 9 Д, тести 10 А, 11 С, 12 А, 13 Б, 14 Д, 15 С, 16 Б, 17 Д, 18 С, 19 А, 20 Б, 21 А4 Б5 С1 Д3 22 А3 Б2 С4 Д1 23 А3 Б5 С1 Д2 24 А3 Б1 С2 Д4 25 А1 Б4 С2 Д5. хайр дӯстон, аз фанни забони тоҷикӣ ҳам ба анҷом расонидем ва ман ин забони тоҷикӣ аз ҳама классерҳо буд ва ман ба ҳамаи шумо муваффақият хоҳонам, ки кадом одаме дар чӣ классере супуридааст ба мақсади худ ҳамаатон расед. чӣ орзу мақсаде доред амалӣ гардад. дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад дар плейлист маркази миллии тестӣ. хайр дӯстон, то боздид.